алейкум. Хуш омадан ба бачаи хонаи Мулён ва ҷони ош. Ман Қурбонали. Номи ман Маҳмадалӣ. Абай? Маҳмадалӣ. Чӣ Маҳмадалӣ? Номи ман. Маҳмадалӣ. Рамад акаҷон. Хуш омадан ака Маҳмадалӣ. Марамат. Ин менюи мо. Ҳама гуна хӯрокҳо ҳаст. Ин чизе ки дар ҷо аст, дар ҷо нест? Ҳар ду як чиз. Шумо ака дидед? Ман дидам инҷа дода. Хоб, хӯрокҳои бисёр болаззат дорем. Манту, табака, чебурекҳо, бо сир, бо гӯшт, бо картошка. Ҳама гуна ҳаст акаҷон. Авход дорем? Ҳа? Авход. Авход ман номер кардам. Шу тамом. Додар ҷон, ҳамин чизе дорем ку. Биги биё. Чизе дорем биёрем? Биёрам. Шумо чанд нафар? Ман ту чебурек хӯрам то хохи. Акаҷон шумо бешухӣ гуфтед, чизе дорем биёрем? Додар ман ҳамин дар одам шух монандум. Не. Биёр агон чи бихӯрам мурдум дар кишнавӣ. Ҳамаи ҳамин хӯрокҳоро барои ту биёр охи додар ҷон, биёр. ҳамаш ро ака? Додар мана нигоҳ кохи. Тамом ака. Ҳамашро ҳозир мебиёрам. Биёр. Раҳмат. Ана чои кабуд. Маҳмад акаҷон. Ана ин табака, мурғои чиқадаре ки таъриф кардам акаҷон. Ана ин манту. Гуфтед ки чӣ қадаре ки хоҳед биёред, ана овардам акаҷон. Ана ин кимал ва лозим ё барам? Не, биёр. Чӣ дарса биёр. Хоб, шогирд боз биёрем. Ҳозир акаҷон бо овардан бигирем. Вай компотам ҳаминҷа буд аймана ё ки на? Ин барои шумо мо ҳам хеле оварда мондем ака. Ана ин чакаи хонагӣ акаҷон. Ҷувод. Иштоятон? Акаҷон боз ягон чизга лозим? Раҳмат додар, ягон чи лозим нест. Иштоятон акаҷон? Иштоятон акаҷон, иштоятон. Салом алейкум. Алейкум ассалом додар. Оҳо, тағоҷон. Исё нағз ку? Раҳмат. Хӯрокҳо чӣ хел нағз? Хӯрокотон баҳотон 5. 5, а? Не, 10. Бо мазза будан? Оши ҷонатон. Кати шумо, кати 18ҳум. Фаромада баъд 18. Кати 18ҳум акаҷон. Хоб, дамад. Чикор кунам? Фаромада ҳисобӣ кардан дар кор мешавад акаҷон. Чӣ? Ҳисобӣ, яъне ки маблағи хӯрокҳое ки шумо тановул кардед споридан дар кор мешавад. Додар ман сум надорам. Акаҷон шӯхӣ накунӣ? Ман сум надорам, ман шӯхӣ накардестам. Пул надорӣ? Надорам охи. О ака, пул ки надоштен, о барои чӣ қадар хӯрока фармоиш додем? Гапзанӣ раби. О пул надорем гуфта дар гӯштагӣ бомбрем додар.